аллакай ин бегоҳ яъне бегоҳи 22 октябр турнири калони UFC 280 баргузор мегардад ки дар муҳорибаи асосии турнир ду топови ҷангвари вазни сабуки UFC Чарльз Оливейра ва Ислам Махачев барои камарбанди вазни сабук меҷанганд ва дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем ки дар куҷо соати чанд ва чӣ гуна бахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метонен. Барои дастгирии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, ришу мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меорен ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. инак дӯстон, ин бегоҳ яъне бегоҳи 22 октябр турнири калони UFC 280 баргузор мегардад ки дар он 12 муҳориба мешавад. аз аввал бояд ки 14 муҳориба мешуд, аммо муҳорибаи Зубайра Тухугов зидди Лукас Алмейда ва муҳорибаи Магомед Мустафаев зидди Ямато Нишикава барҳам хурд. Зубайра дар вақти вазнкамкунӣ беҳуш шуд, аз ҳамин сабаб баромад карда наметонад. турнир ин бегоҳ аз соати 17:30 ба вақти Москва ва 19:30 ба вақти душанбе оғоз мегардад. бояд гуфт ки аз оғози турнир аллакай мо шуморо муҳорибаҳои хеле ҷолиб интизор аст. ситораи нави UFC Муҳаммад Мокаев зидди Гордон Малком, Абубакар Нурмагомедов зидди Гаджи Омаргаҷиев, Волкан Оземир зидди Никита Крилов, Маҳмуд Муродов зидди Кова Боралло ва Билол Муҳаммад зидди Шон Бреди. баъди ин муҳорибаҳо карди асосӣ оғоз мешавад ки дар он 5 муҳориба баргузор мегардад. карди асосӣ аз соати 21:00 ба вақти Москва ва 23:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. карди асосиро муҳорибаи занҳо мекушояд ва баъди онҳо муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни Бенил Дарюш ва Матеуш Гамрот хоҳад шуд. баъдан муҳорибаи рейтингӣ ва довталабӣ дар вазни 61 кг байни чемпиони пешинаи UFC Пётр Ян ва ситораи UFC Шон Омели. ду муҳорибаи асосии турнир боша ин муҳорибаҳои унвонӣ мешаванд. якум муҳорибаи унвонӣ дар вазни 61 кг байни чемпион Алҷейм Стерлинг ва довталаб Тиҷей Дилашов хоҳад шуд. а муҳорибаи асосии турнир боша ин муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук байни чемпиони пешинаи UFC Чарльз Оливейра ва чорум рақами рейтинг Ислам Махачев хоҳад шуд. чихеле ки дар боло қайд кардем, турнир аз соати 17:30 ба вақти Москва ва 19:30 ба вақти душанбе оғоз мегардад. а муҳорибаҳои асосӣ боша аз соати 21:00 ба вақти Москва ва 23:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. акнун дӯстон мегзарем ба қисми асосии навор, дар куҷо ин муҳорибаҳоро тамошо карда мешавад. ҳамаи ин муҳорибаҳоро дар телеканали UFC Fight Pass тамошо карда мешавад, аммо он ҷо бепул нест ва як моҳа пули 399 рубле меистад. аммо мо барои шумо мисли ҳарвақта ссилкаи бепули ин турнирро пешкаш мекунем. дӯстон, мо дар телеграм канали худ Паҳлавон TJ ссилкаи бепули ин турнирро мегузорем ва шумо метавонед даромада бепул, бе VPN, бе ягон проблема тамошо кунед. дар телеграм канали мо аллакай аз 29 000 одам зиёд обуна шудааст ва шумо низ даромада обуна шавед. ҳамчунин муҳорибаҳои асосии ин турнирро телеканали Матч ТВ низ нишон медиҳад ва шумо метавонед ки дар телеканали Матч ТВ тамошо кунед. мо ссилкаи Матч ТВ-ро низ дар телеграм канали худ мегузорем. умуман дӯстон, мо ҳамаи чизҳои даркорӣ, ҳамаи ссилкаҳои даркориро барои шумо дар телеграм канали худ тайёр мекунем ва шумо метавонед ин турнирро бе ягон проблема тамошо кунед. барои ҳамин худи ҳозир ба ссилкаи дар описания видео буда даромада дар телеграм канали мо Паҳлавон TJ обуна шуда ин турнирро тамошо кунед. ва боз дӯстон, шахсоне ки пахши мустақимро тамошо карда наметонанд, хавотир нашаванд. мо ҳамаи ин муҳорибаҳоро баъди турнир дар телеграм канали худ Паҳлавон TJ мегузорем ва шумо метавонед ки дар дилхоҳ вақти худ даромада ин муҳорибаҳоро тамошо кунед. то боздид дӯстон, хонободу сарбаланд бошед.